бозие ки ма дидагиам фақат бозие ки Германия урус дидам ша бозиш хеле хуб буд барои ма таваққуф шуд ва Тони Кросс ки голи ки Тони Кросс зад ҳама голҳои беҳтарин шумурда мешавад. Сенегал, Япония. Бозӣ 2-2 шуд, бозӣ нағз гузашт. Ҳама бозӣ аксар ҳамвоӣ буд. Аслан бозии командаи Хорватия ба ваҷдовар мумкин чемпиони ҷаҳон шавад 2018. Чӣ гуна буд, чӣ чиз шуморо ба ваҷдовар? Аслан бозингарое ки дар сафи пешанд ҳаво ба ваҷдовар. Беҳтарин бозие ки дар ҳамин чемпионати ҷаҳон шуда истодааст, ин командаи ба ман писанд омада ин Белгия мебошад. Чунки хело ҳам бозиаш ба ман писанд омад ва дар назар аст ки он чемпиони ҷаҳон шавад. Чӣ чиз шуморо ба ваҷд овард? Бозингаронаш беҳтарин бозӣ карданд. Дастаашон дастаи хело ҳам олӣ мебошад. Дар чемпионати футбол 2018 дар Федератсияи Россия Португалия ки мо мухлиси ашадии он ҳастем, дар бозии аввалини худ бо задани 3 гол сазовори ҷои яъне дастёб гардид дар мусобиқа ва дар бозии дуюми худ низ пешсаф гардид, дастаи ҳарифро мағлуб кард ва дар оянда умед аст ки чемпиони ҷаҳон дар 2018 гардад. Россия ба Египет. Дар он ҷа бозингарои Русия беҳад нағз бозӣ карданд. Дар чанд соли охир ҳатто комментаторҳо худшон гуфтанд ки дар 32 соли охир ҳама хел бозиҳои ҷолиби командашона навардиданд. ба ман бозии Россия ва Египт бисёр маъқул шуд. Уҷода рости ман египтяну балички мекардам, так как у мусулмонан Мухаммед Салах, но россиянину бридан. Хай в битве побеждает сильнейший, как говорят русские.